просто ягон одами дига ёфта боша ки ба ту сахтат нарасав мумкин ягон одами дига ёфта ки айта беҳтар ҳисоб кунаша рафта боша. хеле ғамгин шудаму гирья кардам. Не, чӣ ба наметавонад чунин ҳолат боша? фақат мегуфт ки бира соҳиби хонаша ба чақчақ мекунем то рӯзи 3 январа наёвам. 3 январ ма химатдор мекашам. 1 январ рӯзи зодурӯзи май. Ту 2 рӯз баъди зодурӯзи май хатадор мекашӣ? даи дастам моҳ биёрам, даи дастам ситора, ма ай одам отказ намекунам. даи дастам моҳ, даи дастам ситора намекунем рута пора. Да. Я мисала дига мекунем брат репер мешавем. салом алейкум бародаро, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи ҳаёти муҳоҷир. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъияи дӯсто муроҷиат кунед. дар барнома ҳузур дора як бародар ки як мушкилии хеле ҳам як мушкилии хеле ҳам ғайриоддӣ дора бигем мешава. на ҳар одам дар чунин мушкилиҳо рӯпарӯ мешава. мутаассифона ё ки мумкин рӯпарӯ шававу нага. ин бародар ба хулосае омад ки бига чунки дига тоқат надорад чӣ гунаи ки худаш мега пеш аз сабта оғоз кардан ели хаб шудро десабдум ки без такози ҳама настройка кардем буд кардем техникаро ба сар мекунем. так что ҳозир сухан аметием ша баъдан гӯш кунем чӣ мушкилӣ чӣ проблемаҳо шудагиаст. салом алейкум брат як бор дига. ва алейкум ассалом. хуш, чӣ мушкилӣ дори брат? сабаби муроҷиатат дар мо чие? коротка бигем сарлавҳаи барнома баъдан баъд пурраш мекунем мерем. салоҳаи барнома ки як духтара дӯст мезоштам 5 соқаи зиндаги кардам гумш кардам охирда. ина хаяка сабаби гум шидан мешава ҳолатҳои брат ки дига дӯстат намедора ҳамира меган гум кардан те чӣ тари гум кардан мешава ки бояд дар интернет биковиш. мат гум шид на связ бромад на занг зад ягом чӣ партофта бошад чӣ? ма боварӣ надорам. охай ту боварӣ надорӣ мумкин ки ӯ бовар дошта бошад. чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шид ки ҳамкорӣ кардаистем бо ширкати осмони соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида. ин ширкат дора билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он астае ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунен бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. осмони соф муроҷиат кун. Время летит, самолет улетит. вай занг мезад рӯзи 8 ноябр галасавои кард ма бета зиндагӣ кардан наметавонам ма тара дӯст медорам. яъне ки ту чӣ фикр дорӣ дар ин масъала? ба фикри ту ки чӣ гап шудагиаша? кадоми айраҳ задагиаша авлодош айраҳ задагӣ бошанша яъне ки решени бироварданда кӯмакш кардагӣ бошанд ки тира партояд дуруст? бале мумкин. хай дар ҳоле ки агар чун решени бароварда бошанд ки тира партоянд ҳатто агар ба кӯмаки авлодош пас решениро худаш баровардагӣ ту чӣ умед дорӣ ки вая бо метавонӣ биёвӣ? як 2 сол пеш ин кор шида буд мехостанд ё мара ай ҷудо кунанд ай неким нашид моҳ ай байн гузашт ма ёфтам ша ин карат полни гум шид. ин кор як бор дига такрор шид ҳамихе гум шид? пайдош кардам. дар ҳолати пайдо кардан чӣ гуфта худаш? дар ҳолати пайдо кардан гирья кард гуфт ки ма пушаймон шидам бармегардам. на гуфти чӣ ба рафтӣ? гуфт мара асабма вайрон кардан ма рафтам. баъд яъне ки аймо почерки рафтанаш мақсад ягон чӣ намефаҳме ки алоқамандӣ дошта бошад ба мисли ҳозираш ҳам ягон следи ягон изи такроршавандае ки тавассути ҳам биёвиша. ин карат на шаб на рӯз хоб нестам. ягом хи каланда дига ҳеч намеоя. барои ҳам шав кор кести? барои ҳам шав кор кести? наметавонам хоб карда. шаврӯз 24 соат мешавӣ бой мешавӣ брат аз пишти проблема. ма да пул дар кор нест.
ман соҳиб моҳика будам дар Қазоқистон, пул доштум, мошин доштам, ҳама чӣ рафт айбайн. агар ту метавонӣ чунин варианта бибинӣ ки ягон кас дига фреб фан карда не просто ягон одами дига ёфта боша, ака ба ту сахтат нарасава мумкин ягон одами дига ёфтае ки айта беҳтар ҳисоб кунаша рафта боша. Не, Чӣ ба наметавонад чунин ҳолат боша? наметавонам. Барои ки ин ҳолат барои чӣ рафтагие ки вақте ки мара ай хонаи падарим сир карданд, ин фикр кард ки ман бехонаву дар мондум, барои ин дар кор нестам дига. Сабаби рафтани ҳамиай. яъне сабаби рафтани ҳамияе ки ту бехонаву бедар мондӣ. Бале, бизнесом рафт, хона сирм кардан, хонаи падарим бе пул шидам, бе ҳеҷ шидам, сабабиш ҳамиай. ана ки бестак радной нигоҳ кӯ. Дар ҳолате ки агар ту дар чунин мушкилӣ қарор дошта бошӣ, зане ки қатъи тай ва чунин ҳолати тура монеа барои зиндагии оянда мебина, пас одаме боша ки ин мушкилиҳои тура надошта бошаву бо бартарият нисбат ба ту дошта боша, пас чӣ ба ки тура бо ӯ иваз намекунад? Намекунад. Не, 3 фарзанд дорам, ман ба ира ба 3 фарзандш гирифтам. Ай ту фарзанд дора? Аз ту фарзанд дора? Не. нигоҳ кӣ радной. Албатта ки хулосаи тай нома ҳамчун вай ами фикра дорам ки аз ҷиҳати психологияи отношения бигем мешава, яъне ки ту худ ҳоли тасдиқ кардаси ҳамин чизере ки мегӯй ба хотири рафтанаш оне астае ки сатҳи зиндагии ту ухудшад шидан, яъне ки бизнесҳо аз даст рафтан дигараш, яъне ки тамра тасдиқ дорӣ ки ҳаминай. Орас ки одаме нигоҳ кунда брат, одам вафодориш то ҳамон андозаеро боша ки дар ҳолати паст шидани сатҳи зиндагии ту тура партоя. Пас естественно ки ба хотири чӣ мепартоя? Ба хотире ки беҳтар асти якта дига пайдо мешавад. лайк монданро фаромӯш накунед. Рӯз хеле ҳам кам монда барои ҷамъбасти розыгриши 250 000 рубла дӯсто хотиррасон мекунем ки 250 000 рублда ҳар гуна призҳо ки шоҷоизаш зиёрати хонаи Аллоҳ мешава. И бародаро ягон хе қимор, ягон хе конкурс нест, да билет намегирен. Танҳо и бозӣ мегзара байни обуначиҳои вип каналҳои мо ки ссилкаи вип каналҳо дар якум комментария закрепи чидагиай. Барои иштирок кардан ва биридани ин призҳо шумо бояд шарт шамае ки дар ҳамаи вип каналҳо обуна бошед. Тамом. шоҷоизаш зиёрати хонаи Аллоҳае ки вобаста кардагие мо ба ин кор ширкати Парвоз Авиара. Ин бародар ҳама расходҳоро ба гарда гирифта одама гусоил мекуна, яъне ки вомехираша худаш ҳам дар ҳамуҷа и бародар ба ҳамин кору заниматсия мекуна. ҳамин моҳ давом мекуна. Тамом. баъди соли нав ҷамъбаст мешава дига. Тамом. Пеш аз соли нав ҳаракат кунед. Касе ки мехоҳад иштирок кунад, марҳамат иштирок кунед. Дар умум иштирок карданам нахоҳед, просто метавонед ки тамошо кунед видеоҳои вип каналҳоро. мисол метавонем ба алоҳидагӣ дар кадом канале ки мехоҳед пайваст шавед, обуна шавед, тамошо кунед. ман як порчаи видеоҳои вип каналҳоро мемонамтон. яъне ки дар рафти қисмҳои тамошо кардани ин барнома ягона чизе ки шумо фаҳмиден баробари ақидаи талпа нарафтан. лекин дар ҷа як кори ҷолиби дигар мисол мегирем. инози мо ҳамин гап ҳаққаи худ задестем, та ҳамин гапа гӯш кардести одами атрофии ту бародартай, бачаи холатай, бачаи амактай дигараш. ту нисбат ба ҳамо фикр дорӣ ки ма шарт нестае ки ваёро гӯш кунам, чизе ки ҳамо биган правилное ҳамхе кунам. бачаи холаи ту ҳам тамошо дорад ҳамин видеоро ва ӯ ҳам нисбати ту ҳамин фикра кардестае ки шарт нестае ки суханои туро гӯш кунад. ҳар датон ҳамин барномаро тамошо доред. получается ки на ту бояд гапи ӯро бовар кунӣ, на ӯ бояд гапи туро бовар кунад. бале парадокс метавад, не ки бале каме мозгшканда шида, не ки не бародаро. нигоҳ кунед. як примери зур астай ва ҳамчунин саломтиҷиам дора закрити канал ки дора ин гуна видеоҳо. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаҳо дар комментария закрепи чидагиай. 1 дақиқа 4 сол пеш ман ҳичи надоштам, ҳамин одам қатъи ман шиносид шу кардам, ман гирифтам ша. ҳамон вақт ҳичи надоштам, қатъи ҳамин ба по хестам. ҳолати ҳамин як чи мехоҳам ки бифаҳмам ки барои чӣ рафт, ҳамин қатъи барош мехоҳам гап задан.
бухроса мехом ҳама амира отношениём барош бугум ки барои чӣ ту рафтӣ. албатта намеҷа тамошомон дора айни замон зинда боша агар тамошо дора но ту наметонӣ ки мисол ба тарзи ҳамин барнома ҳамин гуна кинӣ ки ва дар дилаш роҳ ёфта бутонӣ то ки алоқат барои агар бихоҳӣ ягон контактам метонӣ бимонӣ дар видео ё ки дора контактата ё ки дора контакта худаш Не надора ба фикрам. Просто як чира намефаҳмам дар ҳаёт ки барои чӣ рафт. Ҳамин савол маро фақат азоб метиҳад. бале иш ҳама мефаҳмам ки чӣ робитае ки боша набоша одамо дар вақти ҷидо шидан бояд ки фаҳмонанд Бале. лекин як гап ноябр билет гирифтагия Жуковский паридагӣ омадагия ман намедонам. И ҳозир дар Москва қарор дора подмосковида. Лекин ман ҷоша намедонам. бале одамо бояд огоҳӣ кунанд лекин одаме ки мисол рафтанӣ боша огоҳӣ накуна и аз ғайратша нишон метода ғайрати бақуа дар коре ки одам буги гӯш ку мо ҷидо мешем ғайрати хеле ҳам бақуа дар коре ҳар одам наметавона ин гапа гуфта анака нашоти омаданша чӣ гунае ки худ ҳоло гуфтӣ ва омадам основной ҳамин гапа нависондагӣ будӣ ва ира ҳамчун гумшуда эълон кардӣ мана дуруст Бале. анака нигоҳ ку ҳамчун гумшуда та ҳамин моменти омадан парвоз карданата як бор нақл ки чӣ гуна шид кай шид чӣ шид куҷо шид барои чӣ шид Рӯзи 15 охирон бор қази гап задам. Баъд 16 17 телефона набардошт. Баъд як ошнои ма дар Душанбе кор мекунад. Занг задам ба ӯ пурсидам ки ҳамин паспорти зани ма проверка ку ҳавай паридай напаридай куҷо рафтай. Баъд ман занг задам ӯ гуфт ки ба ман гуфт пул рӯй кун барои кор. Ман гуфтам майла. Маглаби рӯй кардаму он ба ман гуфт ки рӯзи 16 соати 7 саат Жуковский паридагия. Баъд ман хеле ғамгин шудаму гирья кардам. Ашк резондам, дод задам, фиғон кардам. Гуфтам чӣ кор кунам? Чӣ ман инро биёвам? Ба полиция муроҷиат кардам. Милитсияи Россияда, Москваба. Милитсия ба камера дид ки рӯзи 18 число пеши як подъезда ғалтидай. Силитсош. Москвада. Вай дига ман наёфтумша. ты худ дар кадом Москвадаи худ Ман Москвадай мо. хоб ту Москвадаи ва подозрение дорӣ ки вая Москва омадагия Ҳозирам дар Москвай. Подозрение это реально. хоб реально вақте ки охирон бо шумо гап заден дар чӣ бора гап заден Фақат мегуфт ки бира соҳиби хонаша ба чақчақ мекунем. Баъде ки омад ҳамҷа як бор дар связ биромад. Ман гуфтам хона дар шасти нестай гуфтам. И ягон чӣ надора гуфтам. И ҳама мерава мо як рӯз ҳама мемре. Гуфтам биё ман мехарам хона. Сабр ки гуфтам. Ман мехарам соҳиби хона. Ман беҳтар зиндаӣ кардан наметавонам гуфтам. Ман тара ай ҷоном бисёртар дӯст медорам гуфтам. Беҳтар нестай ҳаёт гуфтам барои ман. хоб нигоҳ ки брат вақте ки яъне шумо гап заден охирон бор аллакай дар ҳамон ҷо умед набуд ба оне ки пешат меояд дуруст гуфт ман миём ту бира Қазоқистон гуфт бранда бизнеса восстановит ки ман миём мара те гуфт кор кунам камтар ман омадам гуфт пул дар кораи ман гуфтам ман тара пул метавонам гуфт не ман худам кор мекунам як моҳ мерам хона ман гуфтам не қай гуфтам биё ман тара вохирем бинем гуфт не гуфтам барои чӣ сабабиш дар чӣ аст ки ту намехоҳӣ мара дидан мега мара як муҳлати танҳо бумо ман гуфтам ман наметавонам бе ту рӯз дар рӯз фикр кардам муроҷиат ба шумо кардам ки шумо роҳи ҳаллаша мумкин биёвед ягон кас медида бошаш ягон кас мегуфта бошад дар куҷо аст моира метонем яъне ки ту дархоста меояй ки ҳамун бояд алоқа даброя агар ки мара гӯш кардаиста боше хоҳиш ҳаме чиста хоҳиш мекунам хоҳиш мумкин ае ки ё ки тавассути ман алоқа мебироям ягон гап гуфтам барои хотире ки ин одам чанд қадар шид ман муроҷиат кардагӣ чанд вақт шид хеле шид як 10 рӯз 10 рӯз зиёд ин одам ман медонам ки ором намешава барои ором шидан яъне ки раст дар ман муроҷиат кард барои алоқа баромадан ҳадди ақал агар беҳтар худуш қади алоқа биро то ин ки фаҳма як бори дига чизере ки ту худат намехоҳӣ чӣ гунае ки мега пеш аз ҷидо шидан ман қади хайрихиш накардааст хоб ё ин ки тавассути ман метавонӣ контактҳои ман дар чи ҳастай контактҳои менеҷерам ҳастай бирасонӣ чунки ман ҳис кардаистам ки ин одам просто так таслим намешава ҳама хеле ба фикри ма қушод маълуме ма ҳозир фезбедам биромадам полиция
Лиза Алер, жди меня. Ҳама ҷо кофтестия. Так что весь мир да популярит мекунад. Ман барои одам бугу. як хитоб дорам ки то рӯзи 3 январа наёвам. 3 январ ман химатдор мекашам. Бача бе оз бест ой беца сеим 1 январ рӯзи зодурӯзи май. Та 2 рӯз баъди зодурӯзи май та дор мекашӣ? Бале. барои ман дига ҳаёт дар кор нест. Бе брат, нигоҳ радной. Ҳадди ақал ҳамин моҳи таваллуди ман да зинда бест. Уз шабая фикр мекунем. Просто ман ба одам зиндаӣ карда наметавонам. Барои одам ҳама ҳаёт ман метавонам. Бе ози бе оли бе камта ором ша сар да берини кам хунук шава соз мешава гӯш кун мара радной. Ман да ҷолиба оне ки агар ки махфӣ набоша ҳамин сатҳи зиндагиша ту мегӯӣ ки зан май мегӯям оила мегӯӣ дуруст? яъне ки чӣ гуна оила шумо никоҳ дорен, ЗАГС дорен ё ки никоҳ ба телефон чӣ? Никоҳ дорем, дар Қазоқистон рафтем зиндаӣ кардем 5 сол. Кор кардем. Ба охир да мара ай Қазоқистон бизнесо рафама банкрот шудам. Мара гуфтанд ки бро 3 моҳ пас будро. Ну документом проблема шид бро вардам. 5 сол шумо таги як криша зиндагӣ карден як ҷоя? Бале. Бо кӯдакош. Мо ҳам кор мекардем. У шеф буд, ман мисоли гап, у администратор буд, ман арендатор будам. мо ду каса кор мекардем. Як ҷоя пул ҷамъ мекардем. Як ҷоя зиндагимон сахташ хуб буд. Так, чӣ кор мекардед шумо? Чӣ намуд бизнестон буд? Мо автомойка доштем. Мо рабочий доштем, рабочий. Дар ҳолате ки та арендатор вай шеф дауҷа чӣ гуна бизнес ай даст шумо рафт? Яъне ки ай даст тини аз дасти шумо рафт бигем. Бизнес та гирифтам бигем мешавад? ай дасти мо чӣ хел рафт ки мора документомона гирифтан, занма депорт кардан, хима виезма маҳкам кардан, короче бро вардан, бахилӣ кардан, тоҷико мара бро вардан ай Алмато. Бизнес бесоҳиб монд. Бале, бизнес дар дасти дига одамон монд. Ҳоло гудакош акӣ нигоҳ мекунад? Гудакош дар хонаи хидшай хона дора, дам хонаи шу якумш хонаш мондаган амҷо дай. яъне ки нигоҳ кун ки ҳамсари та ба ин ҳолате ҳастае ки хид хонаву дар дора, получается мегирем аз ту дида мисол сатҳи зиндагиш беҳтар хубтар, лекин монеара барои зиндагӣ кардан да ту да он дестае ки ту хона надорӣ. Магар ин логичнее? Ман ҳеҷ намефаҳмам. мегӯянд ку як матали тоҷикӣ ҳастае, мегӯяд ки агар бихоҳӣ одама нағз бинӣ таги як капаи хаси даам розии қатъиш зиндагӣ кардан да. Получается ки шумо ҳар дод бехона нестен, хай ту надорӣ вай дора ку. Чӣ ба ки бояд ки зиндагӣ накун? хонаи падари ман кор мекунам, мехарам. Не хай хидшам дора ку. нигоҳ ку брат, ман ака ту метавонӣ фикрои хита бигӯй, ман ҳам фикри озоди хима метавонам бигӯм дар ҳамин бора. бале хай агар ту ки ошиқ бошӣ, мисол ту барои хита киштанда тайёр бошӣ. ина ай корам сурат мекунам брат, бо жалка мешавад. ман ин кор дар корам нест. нигоҳ ку брат, ту ба ҳамин дараҷа расидае ки барои хита киштан, барои розӣ не ки агар мо ақли солим қатъи фикр кунем, як гап ҳастае ки ҳама одам мегӯянд ку мувофиқ мутобиқ ту намегирад. яъне ки ту метавонӣ ки не могу. Но агар мушкилии сахт шава парто бира ками қадар барномааш мекунем, хиёл мекунем басанда мешам. не мушкилӣ нест, барои ман ягон чӣ мушкилӣ надорад. хай бугу ки срочно як мемрин як кантар бесен чӣ кора вуҷуда? иҷада як ҷои плёнказани мошинора плёнка мезанӣ. 10 минут 5 минут дига бес бугу. як гапай брат ки амира ту бояд адсинит кунӣ ақли солим қатъи сари хина қатъи ки ҳама одам туғурӣ намегирад қайта. Ту ҳамин варианта фикр мекунӣ оё ягон бор? не ман ҳама ҳаёт ман метавонам, не ки ман ягон каза наметавонам. нигоҳ ки радной, дар ҳоле ки агар нахоҳад худш чӣ кор карда мешавад? мешава сабр кардан дар кор. чӣ қадар? ман қиёси қачво бихӯрам, ҳамаш хуб мешава. нарастаяне просто бибинам ша ҳамаш ҷои худаш медора. ман гарантия метавонам даи. ман ин авози ту мегӯӣ ки ту хита киштанда тайёрӣ агар ки беҳу бошӣ. ман дидагиам ҳолатҳоеро ки одам мегӯяд ман хидма киштанда тайёрам то ки қатъи ту набошум. ишта ба чӣ мегӯӣ агар хеле бошавай? мешаи кор. намекуна ин кораи. ин одам просто ира ай дасти ман гирифтания. сабр кардан. аб чӣ мешавад ки агар дар ҳамин муддати аз ту рафтан аллакай қатъи дига мард боша? ами айни замон мо қайти чахчах дорем, моро тамошо дошта боша қатъи мард дига. ин кор нест. гарантия.
намекунай кора. چی تا کجا گارانتی داده میتونی؟ Ма хидимда гарантия дорам. و تخ دا گارانتی داری ردنایی که از دست رفت. ایشا گارانتی داده نتونستی کو. ин кор намешава. Ма боварӣ дорам. بله خیلی دوستا شما خودتون فکرات در کامنتر نویسین و مراجعت به این شخص. بعد یک چیز دیگه، آیا تو حقوق پراوا داری صورتش نشان بدی مردم دا که اگر یگان کس دیده باشن؟ бале یعنی که صورتی که ما در ویدیو میمونیم جوابگاریش حتی میگیری؟ бале ма дар ҳама ҷо ҷавобгариша худо мегирам. خب این همین صورت رسمایی که در روی اکران موندگی از امیای. بعد یک چیز دیگه ایش برای ما در کاره. ما دا چگونه تو کفالت داده میتونی که همچون همسری تو برای چی مای کارا گفتیسن؟ برای اون خاطری که حالا اگر ما همین را ویدیو کنیم بروریم بعداً او برای معین شوه که تو پروستا یک آدمی بیگانه بودی براش، لیکن امروز برآمده در بارش گپ زدستی، این علاقه غیر قانونی میشود. تو رابطه را همچون زن و شوهر داشتن با همو چی دلیل قطعی در من نشان ده میتونی که دیستیویتلا شما زن و شوهر بودین؟ ма ватсап дошта бошӣ дар ватсап галасавоиша зиндагимона ҳамаш ҳаст. تو ما واتساپ ندارم، همین تلگرام اینه که واتساپ تلگرام هم فرستاد کرده میشه میدونی؟ мегирам пересилат мекунам та. خب برای کی مهمه ده؟ برای اوزی میشوه آدمایی که یا صغیره کوچه میسایه دختر معقولش میشوه میخیزه میگه اکی نیم دختر مگم کردن بیافتنش در کاره، این уже غیر قانونی میشه. Ругайте человек, послушай. Что делаешь вообще, тебе позволяет? Сейчас разговаривать срочный разговор. Я не могу ее выключить. Да ты поможешь. Ну не получится этого. Это программа. پوتین عمر بگو. короче بذار که گپ تا آخرون گپ تا بگو برات و جنبش میکنیم. خب سخن من بده. میخوام که مغفرت در هستید برادر سیاس التماس. ما برای صورتهای میرم موندم مخدم جوابگاریش در روسیه، در تاجیکستان، در اگم دولتی باشه همین آدم همسری ما آدما بود کامنتاری بنویسه که همین آدمایی که در قزاقستان هست، آدمایی که در تاجیکستان هست میدونه که همین همسری ما بنویسه. خب یگانش دیگه گفتنی داری شخصا خودش ده دلش گرم شوه. شخصا خودم گفتنی دارم که بس بدگیست ما بهتر زندگی کردن نمیتوانم. التماس برادر سیاس. دوستش می‌داری؟ من مراجعت میکنم با همین подписчикот که کدام یک جا میبینه با همین نمره تلفنی ما مراجعت کنه 913 489 6530 التماس تو میکنم. خوش ما دیگه سخن ندارم برات. ما روی همین همه رو گردوندم. یک گپ دیگه میگم که در دستم ماه بیارم، در دستم ستاره، ما این آدم اتکاز نمیکنم. دای دستم ستاره نمیکنم رو تا پورا. دا یا مثلا دیگه میکنیم براد رپر میشه. های любой چیزا ممکنه. بله. خب خوش ما سخن را گرفتم، سوال دیگه ندارم. اگر جنبش بگو جنبش میکنیم، اگه چی باشه خوب گپ زد. خب بله صورتش هست. خب برادرها اینم خیلی گپ و کار، اینم خیلی مراجعت، اینم خیلی برنامه حیات مهاجر، ریالی حیات مهاجر. سر حیاتو نبروره. لایک بزنه که همین ویدیو خی بدارونه ویدیو را کاروچه برادرها. همه در خیر تا ویدیوهای آینده. خب رد. پگم برو.